طی солҳои охир бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар мамлакат садҳо километр роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ, ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ дошта таъмиру аз навсозӣ гардида, ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар ҳама фасли сол таъмин гардидааст. имрӯз равои сокинони дохилӣ ва хориҷӣ тариқи воситаҳои нақлиёт бо тамоми манотиқи ҷумҳурӣ дар сатҳи зарурӣ баромонда шудааст. дар ноҳияи Фархор низ таи солҳои охир роҳсозӣ бо маром идома дорад. дар ноҳия роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ, ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ дошта мунфарш гардида, сокинони ҷамъиятҳои деҳоти дурдастарини ноҳия низ аз чунин корҳои ободонию бунёдкорӣ илҳоми тоза гирифта, роҳҳои маҳаллияшонро тахту ҳамвор менамоянд. деҳамона 1 километр 100 метр иним 1 километр 200 метр асфальт кардастем ки ҳама шароити замонавӣ қатъи аз як тараф хубраки овравӣ рӯшноӣ ахлот партовҷ ҳастай 34-ам ҳамра нав кардем. мақсад дорем ки бо кӯчаҳои байн албатта бо асар нав хеле асфальт пӯш кунем ободӣ кунем. дар доираи корҳои ободонии бунёдкорӣ баҳри истиқболи сазовор аз 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Фархор ва ҷамъиятҳои диҳот ва дурдастарин деҳаҳо бунёди иншооти таъйиноти гуногун, сохтмони роҳу пул ва дигар биноҳо идома дорад. дар ҳамин замина дар ҷамъияти диҳоти дар қадри ноҳия бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва ҷалби соҳибкорони маҳаллию аҳли деҳа мунфаршкунии роҳҳо дар арафаи анҷомёбӣ қарор доранд. барои барқарорсозии роҳҳо мутахассисони соҳаро ҷалб намуда, дар канори роҳҳо ҷӯйборҳои оҳану бетонӣ сохта, бо истифода аз техникаҳои зарурӣ роҳҳоро мунфарш намуда истодаанд. ин рӯзора интизории сахтам кашида буданд. албатта имрӯз ин фикру ақидаи онҳо, дархости онҳо ҷомаи амал шудааст. мо ба ин бачаҳое ки хайру саховата пешаи худ карданд ҳазорон бор раҳмат мегӯем. бигзор ҳамеша ҳамин хел даст боло бошанд. мавриди истифода қарор гирифтани роҳи деҳаи дарқад мувофиқ ба талаботи соҳа буда бо паҳнои 7 метр ва обравҳои 2 шафати роҳ бунёд карда шудааст. аллакай дар ин деҳа зиёда аз 3 километр роҳҳо мунфарш карда шуда, дар ин самт корҳо идома доранд. навсозии ин роҳи маҳаллӣ таъмини обравҳо ва чароғоннамои гоҳ аз он аст ки дар тамоми фасли сол сокинон рафтуомад намоянд. сокинону соҳибкорони ноҳияи Фархор мақсад доранд чунин корҳои ободониро зиёд намуда, ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро сазовор истиқбол намоянд.